салом алейкум бародарони азиз, салом ба ана ҳамон бачаҳакҳои ғариб ки аз мо хоҳиш карданд ки мо барои мо навор гирифта партоем ва умедвор ҳастам ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. Худованд нигаҳдортон боша. Бародарони азиз, аз мо хоҳиш карданд ки пеши ҳами таксиёра навор бигӣ. Таксиёи на инҷа вақша қирғана оз пеш таксиёи балниса инҷа пеш кайҳон даем мо. Я бор акай наворбардо кайҳона нишонте кантара ана пешта навор бигӣ. Мо озин пеш таксиё даем. Инҷа светофор буд, светофора бо канда ана ки таксиёи қирғана, инҷа таксиёи совхози Вахш. Ана и гардишак да. Ё таксиёи совхози Вахш, ана у параира таксиёи балниса истодагия. Хоҳиш кардам ки ака таксиёи балнисара навор гирифта нишон бите. На у парадаҷа бозорча кардиам. Хуба инҷа мехарим, мегирим мерай хона. У тарафда таксиёи балниса истодагиам, у параи раҳда. Як кас навиш ки ака ами кӯчаи балнисара пра навор гирифта мода нишон бите. Масалан ҳамин пеши таксиё сар карда то пеши балнисараво боз то лави балкаво у тарафоро ака навор бигӣ нишон бите. Ман аз он бародаре ки совхози Вахша хоҳиш карда буд ки гуфт навор бигӣ бахшиш мепурсам, камтар дертар ҳатман аз шумо ҳам мешава. Хулоси гап як бародари дигар мода навист ки салом Искандар, ман намози Вахшӣ, як кӯчаи балниса, хонаи масалан ҳаштум гуфт, чандон гуфт. Ман ҳамқа фикр кардам, у бародара нашинохтам ва ҳатман ҳеҷ гап не, ман рафта навор мегирам. Он кас гуфтам ки ман дар Қазоқистон ҳастам, аз Қазоқистон тамошо кардаистам наворои хита. ва баъдан гуфтанд ки мо тамошо кардаистем, ҳатман ҳамҷоро навор бигӣ парто. Мо навор мегирем, мепартоем. Ана як бародари дигар меоем кӯчаро айними болош бирем. Бё хай хел мекунем бародарони азиз. Ай лави балниса сиёмка када мерем, ба лави балка татом мехӯрем, бо ҳамин кӯчаи балниса анин болош ҳамон гуфтагии бародарам нишон метиҳем. Инҷа и пара тарафи чап метиҳу, тарафи рост дарвозаи балниса. Беморхонаи марказии ноҳияи Вахш хеле хушрӯ кардан, таъмир кардиян. Ана инҷа ҳамон лави балка. Рости гап, як рӯз як бародар дар имои ма як вай партофт, як видео партофт, гӯ ака мера ютуб дамон. Ман вақте ки нигоҳ кардам фикр кардам ягон видеои чие ки нигоҳ кардам, не аз як видео скачат кардам, гӯш кардам ки сурдои ака қиматшои Салим. Зангаш задам, гуфтам ки бародар баъд аҷа навиштам ки бародарира як ҷое ёфти чӣ хел сурдои хушрӯ, ки баъд навишт ки ака мо ира канали худ гирифтем. Рости гап, ай ҳар ҷо видеоҳош як маводи хуб тайёр карда буд, ба ҳамин хотир мо кам гӯш кардастем. Мехоҳем баъзан ҷоҳода камтарак баландтар монем ҳамин сабта. Дар имош ҳамон бародар як сурати кӯдакак буда, Қосимҷон навиштагӣ буд. ҳамон бародар яду видеои хуб равон кард. Мо насиб боша гуфтанд, зиёд хоҳиш карданд ки ака мо заказ мекунем, закази гуфтагимонро шумо иҷро накардаистен, аз қиматшои Салим партоем. Мо ҳамон видеои бародарро партофтем. Мутаассифона он қадар хуб тамошо накарданд, ҳеҷ гап не. Ба ҳар сурат аз мо ҳамон хоҳиши шуморо иҷро кардан аст. Инҷа лави балкаи бародарони азиз, лави балкаро маҳкам кардагиян девола. Мо камтара поёнтар мерем, абрадам бо ҳамин рада мегардем мерем сини боло. Агар раҳра маҳкам накарда бошанд, касе ки ёд дошта боша, ин раҳи чия? Поёни балниса, итамта чиқрак мерай. Син совхози Вахш мерай, сари замино мерай. Иҷа мо рости гап
майдатар дем дар ҷа гов чаронӣ мерафтем, ҳамита говро мебурдем, поёнда мечарондем, мегирифтем, меовардем. Рости гап як бародари дига чанд бор мода менависа дар комментария: «Эй ака, мо гуфтем ай нависондара, шумоам дархости моро иҷро накардесен». Фалон як қишлоқ аномша мегира, як аҷоиб менависа ки кӯчаи Қурбон Юсупов, литсей фалон фалон ҷо гир. Дақиқ амро хушрӯтар нависонам бародар ки мо бифаҳмем ки чӣ гуфтан мехоҳад. Масалан, ӯ Қурбон Юсуф гуфта хост аст ки мо кати ягон нафар суҳбат кунем, ё ки ӯ Қурбон Юсуфи гуфтагӣ ӯ масалан номи кӯча як дақиқтар бигам, мо ҳатман ва менависем. Бахшиш ки бародар ҳамон қадар дубора менависам, мо намефаҳмем ҳамон чиза. Ядим гуфта будем ки мардум ҷа гов мебаранд, поён сарои заминае. Рости гап ано тараф роз совхози вақт мерам, мо аз ин ҷа мегардем, тарафи чӣ мерем, болои балка кати мерем, сни кӯчаи байнисакали бо абрана медуроем. Рости гап бародарони азиз, як нафарам ба ман аст ки ман ҷа пешниҳод кардам ки намешавад бародарони азиз ки камтара ман як карта вай кунам, бикишоям гуфтам карта гузорам, камтар масалан дастгирӣ кен, гап надорам. Масалан ҳам шумо соҳиби навор мешен, ҳам мо ҳам бемалол вақт видео карда мерем навор мегирем. Масалан мисол чӣ мешавад, дастгирӣ мекунем масалан якдигара. Ҳамин хеле гап нависон дар комментария, масалан ягон кас тарафдорӣ накард, як-ду бародар навишт ки бародар мо тарафдори хитем, мо ҳам ҳамин фикра дорем, ягон карта букшо мо дастгирит мекунем, та ҳам насӯзӣ, қараҳои дароз мерай, вақт ҷудо мекунӣ. Дигар вақт ки ҳамин чира ман нависондум дар комментария видеои хизматчӯ Салим, ҳеҷ кас надоромад, ҳеҷ кас тарафдорӣ накард, ба ғайр айда бародар ҳеҷ гап не. Муҳим ин ки якдигарро дастгирӣ кунем. Чизе ки шумо мехоҳем, мо ҳатман вай навор гирифта мепартоем. Вақте ки ман наворро мепартомадам, менависам, мегӯянд ки бародаро бача ту кор надорӣ, ҳамин як кӯчаро сёмка карда меиравӣ, мегирӣ дар ютуб мепартоӣ. Ҳар як таи дархости ҳамин бародаро, мо чӣ кор кунем? Ин тарафа нишон та якай наворбардор, ин тараф раи калбаса, ҳамонта қишлоқ калбаса меган, хлопон куд ҳамонта меравад рӯи қишлоқ кати сини сеюм ҳамсу меброӣ. Мо рости гап ҳамин тарафа хоҳиш кардам ки партоен нами лави балкай ҷа таъмир рафта буд, агар дар ҳамин лои рис нагирем, худованд нигаҳдор боша ки лои чиқир набоша. ин тарафи роста навор бигӣ, чап охӣ ҷа балкай, ҳамун балкае ки моҳӣ парвариш мекунад дар ин ҷа. инам хеле бародарони азиз, шумо ҳам ҳатман хай дастгирӣ кунед, навораи моро, маводии моро тамошо кунед. Мода бисёр менависонам бародаро ки акай фалон ҷора навор бигӣ, фалон ҷора. Як бародар дига нависта буд ки тарафи сеюм, чорум, бағара, он тарафаро навор бигӣ. Ҳеҷ гап не, ҳатман мешавад. Мо камтар вақт ёфтем, кӯшиш мекунем ки ай пай иҷрои ҳамун закасҳои шумо шем бародаро. Рости гап ман кором бисёр ай. Кадом лаҳзае камтар вақт ёфтам, ҳатман ай пай ҳамин наворо мешавам. Имрӯз нав зангам задан, имрӯз якшанбе ай 25 октябр. Занг задан ки як ҷо туяй биё бародар бирем хизмат кардан дар кор. Рости гап барои ҳамози занг задан, гуфтам ки баъдан зангтон мезанам, навор гирифтесам. Ҳеҷ гап не, унҷа корома буд кунам. Бо ҳафтаи дига маҷбур ҳастам ки бекортар шам, тарафи совхози вахша ҳатман навор бигирам, барое ки як бародар бисёр хоҳиш карда буд. Дархости ҳамон бародар иҷро нашида мондагия камтар, дар хиҷолатам ҳастем. Рости гап ин ки наздиктар буд, дара гуфтам инҷаро ки бисёр хоҳиш кардан, 3-4 кас навист, ҳатман навор гирифта партом. инам хеле бародарони азиз, ҳатман хай тамошо кунед навораи моро. мо барои шумо навор гирифта мепартоем.
ози боша камтарак аммо суруди тайёркардагиам бародарро гӯш кунем. Баъдан дар сари кӯчаи Банниса суҳбат мекунем. дӯстони азиз, мо ин раҳро як бор навор гирифта будем. бо ҳамун дархости акай намози вахшонӣ гуфтанд мо аз Қазоқистон тамошо кардаистем, ҳатман ҳамин кӯчаро навор бигӣ. ин акай намоз дар куҷое боши, як борга тамошо кӯ, саломат бошӣ, худо нигаҳдорот боша. ҳамун ҷои гуфтагита бубин. мо намедонем хонаи худ кадом ай. рости гап номои бачаҳотонам наисондед. ман рости гап нашинохтум. ба ҳар сурат ҳамун кӯчаи шумо, кӯчаи Баннисаро навор бигӣ гуфтен. ҳаштум хона гуфтен, ҳамин хеле як вай карден. ба ҳар сурат мо кӯшиш кардем ки як бор дига ҳаминҷаро навор бигем, шумо нишонтем, то ин ки дар дилтон намона. ин ҳамин ҳам кӯчаи Банниса. аз тарафи маркази ноҳия омадан, ин кӯчаи марказиша. инҷаро асфалт кардагия. рости гап хеле шуд асфалт кардагиша. анҷа ПТУ ай, тараф дасти чап нишонте. ям ПТУ ай, лицей касби техникии ноҳияи Вахш. боз ҳамин хел навор гирифта мерем. як бародар дига хоҳиш кард ки ака чи ҳамун кӯчаи худтонро навор бигӣ парто. ям ҳамун кӯчаи моан. назди беморхонаи маркази ноҳия. мо нав ба анами тараф кӯча кардем, ус рафта будем, тарафи боло рафтем, анаку та хурда омадем, бо ита сёмка кардем. анака мо абрад намегардем ҳамин кӯча. бо ҳам пеши Банниса, бо дуруни район. ай бародарони назди, худо нигаҳдор tomosha. ҳатман мавдӯи мо tomosha кунед, дастгирӣ кунед. подписатсия карданам фаромӯш насозед. панотон ба худо, худо нигаҳдортон бошад. ба ҳаматон барори кор.